Иск гражданина Республики Таджикистан Рахмединова Муслима Исаевича в отношении ОМВД России по городскому округу Солнечногорск Московской области об оспаривании решения о неразрешении въезда на территорию Российской Федерации был оставлен без удовлетворения. Принятие решения суд принял во внимание решение Солнечногорского городского суда Московской области от 18 марта 2022 года отменить, принять новые решения, которым удовлетворить заявленность Рахмадинова Муслима Исаевича административный иск, признать незаконным решение начальника ОМВД России по городскому округу Солнечногорск Московской области. Салому алейкум бинандаои азиз. Мо бо ҳамроҳи бародарам ҳозир дар саҳни ҳавлии Московский областной суд қарор дорем. Ин бародарамон ана қории Қуръон, ана қори Муслим дар шаҳри Зеленоград, дар шаҳри Солнечногорск зиндагӣ мекунад. Бинобар сабаби ду ва ё зиёда содир кардани ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ запрет кардагӣ буданд аз тарафи махомот, аз тарафи отделение полиции по вопросам миграции шаҳри Солнечногорск запрет шудагӣ буд. Муроҷиат кардагӣ буданд дар суди Солнечногорск аризаи даъвогишона қонеъ накарда буд. Баъдан ба ман тамос гирифтану шикояти апеллятсионӣ навистем, ба ҳамин суди мазкур муроҷиат кардему запрети ҳамин бародара бекор кардем. акун як-ду сухан аз тарафи худи ҳамин қории Муслим мехостам ки як сухан кунам. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. бародарони азиз, мо хеле ки бародар қайд кард ки бисёр азобҳо кашидем дар бораи ҳуй кардани въезд. чандин касода муроҷиат кардем, ҳатто буда ки айдисти баъзеош наомад, баъзеош ҳатто кора мушкилира зоид кардан. ҳатто худора шукр ки ба ёрдами ҳамин бародар мо омадем ҳамин суде ки ҳозир мо дар ҳамин суд ҳастем въезди моро ҳуй кардан ба ёрдами ҳамин бародар. худора шукр муроҷиат кунед, ягон хизмат шид дастгирӣ бикунед бародара ки пешрафт бикуна, илмаш хубай, кораш хубай. ҳамаша мо қатъиян ҳамроҳи ҳамин бародар шиштем, тафтиш кардем, гузарондем. ина кор алҳамдулилло ки беҳтарин въеза ҳуй кардагиян. ина пай зиндагиу мегӯем ки даводав мешем. Саломат боше. боз ногуфта намонам ки қори Муслим боз якчанд нафар бародароноша шиносошона манда муаррифӣ кардан, насиб карда бошад. ҳуҷҷатҳои он нафаронам дуруст мекунем аз пайи кор ва аз пайи бекор кардани ҳамин маҳдудиятҳо мешавем. саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо бошад.